Ассалому алайкум, дӯстони меҳрубони ман, ҳамватанони азизи ман. Хушомадед ҳама каса ба канали ман. Умедворум, ки ҳама каса хуб ҳастен. Идои гузаштатон хайр муборак шавад. Иди беҳтарин буд. Худованди меҳрубон ба иди дигар бо моро расона. Омин. И дастархон бошад, дастархони идонаи хонаи манаи хай. Саҳар кати дастархона соз кардем. Рости навор накарда, ки бачаҷони калоним синфи 10 мехона, ҷурои бачаам омадан. Ваё хай 6тан рафтан, баъди хестани ваё ба хай гирифтум навор кардум, дӯстони меҳрубон. Да дастархонам боша фақат пухтупазӯи хидмайда, дӯстон. Мақсад бе ғарзи ҳами қанду, меваю, обу, писта, бодом, кешю, дигар чизоша ҳамаша худам пухтагиюм. Ягон печёни магазинӣ, ягон чи нестай, дӯстони меҳрубон. Видео мондагӣ будум, шортс партофта будум, савол додагиям, ки пухтупазӯи ҳамаша худтон карденҳо, дӯстони меҳрубон. Ҳама ҳами пухтупазӯи худам кардагиюм. Чанд намуд пирожнӣ кардагиюм, пахлава кардагиюм, пахлаваи туркӣ карда будум, чакчак кардагиюм, 2-3 намуд торт кардагиюм, торти пирожнии бархтни кардагиюм. Бисёр чӣ пухтам, да ҳами чизе ки мидови пухтагиюм, торти мидови ҳастай. Ҳами чизе ки дар рӯи дастархон май, дӯстони меҳрубон, ҳамаша худам пухтагиюм. Ягон чӣ харидагӣ нестим да. Ба як хоҳарҷон мо нависта, ки чида дар рӯи дастархонтон тухм мондагӣ. Хоҳарҷон охир барои ида куда тухм тақсим кардагӣ будум, барои ҳамин тухм монда будум дар рӯи дастархон. Иҷада боша причудаи осона, ки кам харҷак тайёр кардистам. Хоҳарҷоно гуфта буданд, ки маҳсулоти кам кати тайёр кунед апаҷон. Ин инҷа хоҳарҷоно бинед 2 дона шедралета кати тайёр кардагиюм, 600 грамм ордаю, 200 грамм шир дар кора, як пачка разрыхлитель дар кора, дигари чӣ дар кор не. Ба барои кремуш боша варёнка дар кора, хай чормағзу, скушони молоко дар кора да. Ин иҷада боша орда кати шедралета якҷоя мекунем, ранги умучак мекунем да. Баъди якҷоя шидан боша айболошам ха шира мерезем, разрыхлителя меандозем, сахта как мешӯрем. Ба бисёри хоҳарҷоно савол досиданд, ки ай мо мекунем ҳами причудамон майда меша, хамируш резона кай чиқа майда меша. Хоҳарҷоно вақте ки ҳами причудара мешӯрен, ин сливични чихел ҳами шедралета дар дили орд медуре, шах мешада. Хиёл мекунед хамиракут сахт омадагия. Не, вай вақте ки шах кишид, хамир дар назартон сахт метова. Шумо метавонед хамира чӣ қадар сахт хушрӯ шӯрен, ҳам сахт шӯрен, ки вақте ки тунук карден пухтен кун, ҳамон вақт мақсад сустак боша, тез тез мешикана. Вақте ки сахт боша ку, хамир қайш боша, намешикана. Барои ҳамин хамири причудара сахт шӯридан дар кора, духтаро сахт шӯре, ягон вақт намешикана. Апаҷону хоҳарҷоное ки ҳам қадар суханҳои хуб мегӯянд, дар видеои ман лайк мемонед. Ай ҳаматон миннатдорум, апаҷону хоҳарҷонои ман, беҳтаринен шумо. Видеои охирон мондагим буд, просмотраш кам гирифтай, не ки бовар кунед 300-400 подписчик омад. Ман хурсандам. Раҳмат барои ҳамае, ки мақсад мара дастгирӣ мекунен, подписат мекунен, суханҳои хуб менависен. Ҳаматонро дӯст медорам, подписчикои азизи ман. Ин ҳами хел тестай причудара тунук мекунем, шахшру тунук мекунем. Ба вилка мезанему, якта пухта гирифтан мегирем ша. Ба духтарако пурсидагиям, ки дараҷаша паста пазем, дараҷаи духовкамона ё баланда. Духтаро пухта гирифтан гиред, дараҷаи баланда пазен. Ира агар дараҷаи паста пазен, мақсад дилабаста бурӣ мешада. Апаҷону хоҳарҷоно, ман хе рецептҳомо ҳамаша хушрӯ карда мефаҳмонам, то намегум куда ҳама видеом ягон чиза ман шумо паноҳ намедорам, дӯстон. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷада боша ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. Таманоҷон кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати Атоми беҳтарин корай духтаро, беҳтарин маҳсулотҳо дорад. Ҳами хона омада бисёре ай ҳами компания Атоми маҳсулот гирифтагиюм да, бисёре дар хона. Хоҳарҷон ман хоҳиш карданд, ки апаҷон, шумо ин қадар маҳсулот мехарен, биен регистратсия кунен, кати мо кор кунен. Мақсад ки ба ойлик мебуроен. Инам ман духтаро регистратсия кардам. Биёен духтаро ҳама каса кан як бор худро бисанҷем, кор кунем канен, чӣ хеле корай духтаро. Марҳамат кунен. Шахсоне ки кор кардан мехоҳен, ба рақамҳои рӯи экран буда ба Таманоҷон нависен. Тамано ҳамаи корро мефаҳмона. Шумора регистратсия мекуна бепул духтаро. Дар як сол як маротиба бовар кунед харид мекарден да. Мақсад духтаро пули бисёр расход намекунен, ҳамагӣ ба 200 сум харид мекунен да духтаро. Биёен ҳама каса дар командаи мо кор кунем. Ин иҷа боша тестай причудара пухта гирифтум хай духтаро. Инам хай баъди пухтан бинед суп сирхакай, сафедча нагирен, ки хушрӯ резонак намебиёяд. Суп сирхак бошад багирен ай духовка. Ина бинед чиқа хамируш резонакай, тунукакай, не ки намешикана.
И причуда буша шабда пухтагиумда. Пеши аид ҳама пухтипаз мекуна. Қувватҳо ҳам хеб пасти буданд ки рӯзона пухта нашуд. Ба шаб пухтум. Инами маҳсулотое ки дар болистоли ман мебинен ҳамаш барои пухтипаза. Бовар кунед 3 шаб ман хоб накардам, фақат барои ид пухтипаз кардам. Ид як чизе ҳаста ки файзу баракаш ба худ шай. Ҳамин шаве ки причуда пухта будам, ҳамин шав ҳам ҳавлои сафедак кардагиум, ҳам пахлаваи туркӣ пухта будам, ҳам причуда пухта будам. 2 рӯзи дигаш боша бо пирожниҳо торта пухтагиумда. Ина барои креми причудамон боша чормағз дар кораю, зугушони варёнка дар кор, зугушони молоко дар корем. Дар косаи миксер мерезем варёнкара. Айболош боша варёнкаи сахтакам гирифтагӣ, қутичагӣ гирифтагӣ будаму баклажкагирам гирифтагӣ будам. Ҳамин қутичагиш боша дар дару шакаракҳои об нашуда доштай. Камтар ҳамин шакарош об нашуда мондагӣ будиян. Баъди лат заданам об нашуданда. Ман фақат пухтипазома варёнкаи русалдо катӣ мекардум, вай беҳтарин айда дар даруш мақсад надора ҳам шакараки кулула. И бачам ай магазин ки овардай, дига намуд варёнка овардай. Ида дар даруш бисёри бад будай ҳама кулулакҳои шакар. Ина мехе ҳарду варёнкаҳоро меандозем дар коса. Айболош боша зугушони молокоро меандозему миксер катӣ лад мезанем ба. Иҷа даки яка пухтипазон бисёр ки буд саросематар чихела ҳама чия успет кунем гуфта тез пухта будум. Ростига бачама гуфтум навор ку штатива дига намондем, сумондем гуфтем хака биё фақат пухтипаз кунем. Бахай кадом маҳсулот кадом пухтипазе ки шумонда маъқул шуд. Мада гӯен ба ягон рӯз мақсад хушрӯ карда навор мекунам, ҳамаша мефаҳмонам тунам чизое ки пухтагиума. Акаҷону хоҳарҷонои ман, инами қазаҳмат меҳнате ки ман мекунам барои шумое ки як чи ёд гирен. Лайкакотона дариғ надорем. Хай видеои пештарам дар лайкотон хушрӯ то 500 600 буд. Ҳозиро намедонам ё лайк намемонен ё хуштан наметиҳад духтаро лайкакоро биҷиқа охе. Ина ҷада боша ҳамаи қабатҳои причударо пухтагиум якта якта монда крем карда гирифтан мегирем. Ина духтаро дар якум қабатш крем рехтум. Ҳамун сиёҳакое ки мебинен ку ин ҳамун варёнкая дарунаш будагӣ шакаракушае. Баъди хай питат кардан буриданда дидум хай об шидиян рафтиян дар байни ҳамун қабатҳо. Баъд духтаро причуда як сирри дигаям дора ки вақте ки ина крема тайёр мекунен светиш агар ҷигари баланд набошада мақсад светиш камтар сафедчатоб боша дар даруш ним қошуқча какао андозед баъд хушрӯ мешавад. Ман ростига биҷода дар қабатҳош наандохтум какаоё. Вақти болош дар крем карданда ним қошуқча камтар какао андохтум шаю ба болоша крем кардагиум. Бинен ҷигари баланди хушрӯ мешавад, шоколад немешавад. Иҷода ман причудама хай крем кардан гирифтум. Бачаҷонам боша дар як пара чормағз шикастай. Овози ҳамун тарақпарақи ҳамунам дар ҳамин навормон омадай хай. Ина мехе дар ҳама қабатакош крем мекунем. 4 қабат мекунен шумо 6 қабат мекунен. Хушрӯ карда крем мекунему. Ай ҳама қабати болош да боша крема ғафс мекунему. Ба ай болош боша чормағз мерезем. Причудаи мо тайёр мешавад ба духтаро. Ак шумо да намедонед ки мода маъқулай. Беҳтарин причуда мақсад ҳам резонакай, ҳам ба баракай айда духтаро. Ина иҷада боша причудаи ман кардагӣ тайёр шуд. Ина духтаро. Иҷада боша дӯстони меҳрубон, наворро ба охир мерасонем. Хайр дӯстони меҳрубон, то наворҳои оянда худо нигаҳбони мову шумо бошад.